аҳмади масъуд роҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистон мегӯяд ҳеҷ гоҳ ҷангро бар касе таҳмил накардаанду дарро ҳамеша барои музокирот боз гузоштаанд. ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистон як изҳорот аз қавли роҳбари ҷабҳаро нашр кардааст. хабар дод Sputnik Афғонистон. мо ҷангро ба касе таҳмил накардем ва ҳамеша дари музокираро боз гузоштем. ин тасмими дигарон буд ки ҷангро барои мо таҳмил кардаанд. пеш баён мекардем ки ин гурӯҳ ҳеҷ боваре ба ҳуқуқи инсон, хусусан зан ва озодӣ надорад, изҳор доштааст аҳмади масъуд. ба гуфтаи ӯ қаблан ҳам таъкид шуд ки Толибон як гурӯҳи тамомиятхоҳ аст ва дақиқан баъди қудратгирияш ҳамчунин шуд. масъуд таъкид кардааст ки муборизаашон барои арзишҳост ки даҳсолаҳо мардуми миллат барои он қурбониҳо доданд. ҷабҳаи миллии афғонистон инчунин аз он изҳори нигаронӣ кардааст ки дар ин кишвар гурӯҳҳои мухталифи террористӣ фаъол шуданд. манба афзуд аҳмади масъуд аз тамоми кишварҳое ки ба мардуми афғонистон кӯмак мекунанд истиқбол хоҳад кард ва таъкид намудааст ки агар кӯмаке ҳам ироа нашавад, онҳо ба танҳои муборизаро барои истиқлоли афғонистон идома хоҳанд дод. вай таъкид кардааст ки ҳамроҳ бо мардуми мазлуми афғонистон ки бар душман гузошта шудааст, дар муқобили ноадолатӣ ва зулм сукут нахоҳем кард.